Дуруд, бинандагони азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ҳамроҳатон. Имрӯз, 2 феврал, атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Ҷанги якшабае, ки эҳтимолан таъсираш ба равони сокинон моҳҳо ва ҳатто солҳо мемонад. Мардуми рӯстоҳои марзии Исфара гуфтанд, эҳсоси оромиро аз даст доданд. На хоба инҷа, на бачаҳо як дуруст хоб мерад, на дуруст мактаб мерад. Баҳси додситонӣ бо афсарони БДА. Додситон мегӯяд, афсарон аз модар дашном доданд. Ҷониби дигар ин иддаоро рад мекунад. Тоҷикистон гуфт, мавқеашро дар нисбати Толибон тағйир надодааст ва наметавонад марзашро пурра боз кунад. Бо эълони оташбас аз шаби 28 январ, сокинони ду ноҳияи марзии Исфараву Ботканд мегӯянд, умедворанд, дигар садои тирпарониро нашунаванд. Мақомоти расмии Тоҷикистону Қирғизистон ҳам борҳо тариқи расонаву шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд, ки вазъ зери назорат аст ва мардум ба зиндагии оддӣ бармегарданд. Вале ин муноқишаи ахир ба равони сокинон чӣ таъсир гузошт? Хабарнигори мо дар минтақа, Фарзон Муҳаммадӣ, гузориш медиҳад. Бо гузашти рӯзҳову ҳатто ҳафтаву моҳҳо, сокинони деҳаҳои марзии Исфара мегӯянд, таъсири манфии он дар рӯҳу равонашон боқӣ мемонад ва эҳсоси оромии куллро надоранд. Тақрибан як ҳафта аз муноқишаи мусаллаҳонаи марзии шаби 27 ба 28 январ мегузарад, вале то ҳол комилан ба худ наомадаанд. Ҳама рости гап, омҷем ки ҳаминҷа ғурбату ғурбат худ чизе гума. На хоба инҷа, на бачаҳо як дуруст хоб мерад, на дуруст мактаб мерад. Яъне ҷанг шавад, як ҳафта ки мактаб намерад бачаҳои мо. Як калоно як дида бурон, як назорат бигирам. Сокинон мегӯянд, дар ин ҷангҳо бештар ҷону моли бошандагон ва мардуми оддӣ зарар мебинад. Бо вуҷуди рухдоди муноқишаҳои чандинсола байни ду минтақаи ҳаммарз ва шоҳидии шумори зиёди захмиёну кушташудагон, тоҷиктаборони муқими ин маҳал ҷон дар каф гирифта зиндагонӣ мекунанд. Халқ осоишта зада, халқ чизе гуноҳ дорад? Халқ инҷа зиндагӣ карда, гунаҳгор мешавад? Ҳама мехоҳад, ки осоишта бошад. Ин одамои дошта ё эвакуатсия карда намешавад. Барои эвакуатсия кардан мо ҳамин Исроил 100 000 оила, 100 000 куҷо мебарем? Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон субҳи рӯзи 31 январ хабар дод, ки вазъ дар марзи вилояти Ботканди ин кишвар бо Тоҷикистон ором аст ва маъмурони пулиси Ботканд якҷо бо ҳамтоёни тоҷики худ вазъро дар деҳаҳои наздимарзии ду кишвар шабонарӯзӣ назорат мекунанд. Вале чанде аз сокинони деҳаи Сомониёни Исфара шоми 31 январ ба Радиои Озодӣ хабар доданд, ки гурӯҳе аз бошандагони деҳаи Кӯктоши Қирғизистон роҳи онҳоро барои як муддат бастаанд ва ба ҳавлии Мақсад Ҷумаев, як сокини он, сангпартоӣ карданд. То нашри ин гузориш мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон дар ин бора ба таври расмӣ хабар надодаанд, аммо як манбаи боварбахш дар ҳукумати Исфара шоми 31 январ ҳодисаро тасдиқ кард. Ба парвоз омадани дрон ё ҳавопаймои бесарнишини Қирғизистон дар осмони Исфара шаби 31 январ ва он ҳам дар ҳоле ки 2 рӯз пеш аз он гуфта шуд, тарафҳо ба созиш расидаанд, ки ба чунин парвозҳо роҳ надиҳанд, бовари сокинонро ба оромии дарозмуддат халалдор кардааст. Мо бовар карда наметавонем, бовари моям намонд. Ин як бор, ин 103-юм бор. Омода мана мисол зиндагӣ касотем, накасотем. Мо мехоҳем, ки ҳамин сардоро тинҷи амонӣ кунанд, сулҳу салоҳ кунанд. Мо хотири ҷамъ дорем. Сокинони Қирғизистон низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба сулҳи устувор дар марз изҳори шубҳа мекунанд. Онҳо мегӯянд, то масъала ба таври пурра ва ниҳоӣ ҳал нашавад, хатари низоъ боқӣ мемонад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Тавре мусоҳибони Фарзон Муҳаммадӣ зикр карданд, ҳамасола дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон танишҳои хунин сар мезананд, ки на танҳо зарбаи равонӣ, балки талафоти ҷониву иқтисодиро дар пай доранд. Додситони кулли Тоҷикистон ҳам имрӯз зимни нишасти хабарӣ гуфт, ки бояд омилони ин ҳодисаҳо ҷавоб бигӯянд. Бинобар ин Тоҷикистон бар зидди марзбонҳои Қирғизистон парванда кушодааст. Шаҳлои Абдулло бо тафсилоти бештар. Додситони кулли Тоҷикистон гуфт, дар робита ба муноқишаи шаби 27 ба 28 январ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон парвандаи ҷиноӣ кушодаанд. Аз ҷониби ман парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд нисбати сарҳадбонони Ҷумҳурии Қирғизистон ва як гурӯҳ шахсони Ҷумҳурии Қирғизистон, ки дар содир намудани ҷиноятҳои муайян даст доранд. Аммо додситон тафсилот надод, ки нисбати чанд нафар ва бар асоси кадом модда парванда боз шудааст. Оғози парванда дар ҳоле сурат мегирад, ки тарафи Қирғизистон ҳам дар ин муноқиша ҷониби Тоҷикистонро гунаҳгор мекунад. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, дар чунин ҳолатҳо боз кардани парванда салоҳияти ҳар кишвар аст. Аммо масъала ин аст, ки то куҷо ин парвандаҳо дақиқ, одилона ва то охир таҳқиқ мешаванд. Эҳтимолияти зиёд вуҷуд дорад, ки шоҳидон ва дигар шахсони бевосита дар сатҳҳои гуногун аз рафтану додани нишондод ба Қирғизистону Тоҷикистон худдорӣ кунанд. Ин низ як ҷиҳати муаммо аст. Муноқишаи ахири марзӣ 9 моҳ баъд аз задухӯрди мусаллаҳонаи бесобиқа дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон рух дод. Ин муноқиша ҳам дар пайи баҳсҳои марзӣ сар зад. Ҷониби Тоҷикистон мегӯяд, дар робита ба муноқишаи моҳи апрели соли гузашта ҳам парванда боз карданд. Вобаста ба ҳодисаҳои соли гузашта низ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда буд. Аз ҷониби мо шахсони гунаҳгор муайян карда шуданд. Қисме аз онҳо дастгир карда шуд, нисбати боқимонда кофтуков эълон карда шудааст. Вале дар ин бора маълумоте нашр нашудааст, ҳолон ки бо талаби мақомоти Қирғизистон чанд шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия боздошт, вале дертар озод карда шуданд. Барои бетарафона баррасӣ кардани ҳодисаи марзӣ бархе аз ҳуқуқшиносон пешниҳод менамоянд, ки додгоҳи муштараки минтақавӣ таъсис дода шавад, то дар ҳалли қазияҳои баҳсӣ мунсифона баҳо диҳад. Барномаро идома медиҳам. Ду корманди дӯстонии вилояти Хатлон даъво доранд, ки нозирони роҳ онҳоро аз модар дашном додаанд ва ҳоло парвандаи ин ду нозир дар додгоҳ баррасӣ мешавад. Ронандагони зиёде аз кори нозирони роҳ шикоят мекунанд, вале даъвои ду корманди дӯстонӣ нисбат ба нозирони роҳ камсобиқа аст. Парванда ҳарчанд бо даъвои дашноми қабеҳ ба унвони модар боз шуд, вале зоҳиран ба сабқати зӯрозмоӣ байни прокуратура ва БДА табдил мешавад. Ҷузъиёти ин моҷароро ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ пайдо кардааст, ки ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Дуруд, Мумин. Хуб, ин ҳодиса кай шудааст ва кормандони ин ду ниҳод бар сари чӣ ҷанҷол карданд? Салом, Шаҳло. Ин ҳодиса рӯзи 18 октябри соли гузашта дар роҳи ноҳияи Левакан сарбанди пешин рух додааст. Бино ба парвандае, ки дастраси мо шуд, Мирзо Фатҳуллозода ва Султон Саидзода, кормандони додситонӣ, он рӯз ҳангоми тафтиши кори нозирони роҳ ба бархурди дағалона ва таҳқиромези роҳбонҳо рӯбарӯ шуданд. Вале нозирон мегӯянд, асли воқеат дигар буда, додситонҳо барои рафтори ғайриқонунӣ накардани нозирон онҳоро ҷазо дода истоданд. Онҳо мегӯянд, набояд ин парвандаро додситонии вилоят тафтиш мекард, чун тарафи моҷарост. Мумин, дар навор гап дар бораи чӣ ҳаст ва тарафҳои баҳс чӣ мегӯянд? Дар наворе, ки дастраси радиои Озодӣ шуд, аз ҷониби нозирон таҳқире садо намедиҳад ва баръакс дида мешавад, нозири бозрасии давлатии автомобилӣ аз корманди додситонӣ пешниҳоди ҳуҷҷати ронандагиро дархост мекунад. Корманди додситонӣ аз тариқи телефон ба касе мегӯяд, ки ҳаминро як фаҳмонед. Нозири бозрасии давлатии автомобилӣ дар навор мегӯяд, додситон ҳуҷҷати ронандагӣ надорад ва муҳлати ҳуҷҷатҳои дигараш низ гузаштаанд. Раҷабалӣ Қувватов, муфаттиши додситонии вилояти Хатлон, ки парвандаи баҳси ду ҳамкораш бо нозирони БДА-ро тафтиш кардааст, рӯзи 31 январ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, парванда дар доираи қонун баррасӣ шуд. Пас аз боз шудани парванда ду нозири роҳ аз кор барканор шуданд. Наздикони Маҳмадусмон Ҳафиззода, яке аз нозири роҳ, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки парванда аз ибтидо ғаразомез ва сохта буд. Феълан макони буду боши ин нозири роҳ маълум нест. Бархе аз ҳамсуҳбатони Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ ба Русия рафтааст. Самариддин Бароталӣ, нозири дигари роҳ, рӯзи 31 январ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ҳеҷ гоҳ кормандони додситониро таҳқир накардааст ва ҳеҷ далеле низ дар ин маврид вуҷуд надорад. Аммо кормандони додситонӣ нозиронро айбдор мекунанд, ки модар гуфта ҳақорат ва таҳқиру таҳдид карданд. Хуб, аз кори нозирони роҳ шикоят зиёд мерасад ва ҳамеша онҳоро дар гирифтани пора муттаҳам мекунанд. Аммо ин ҷанҷоли ду нафар, фикр мекунед, ки воқеан барои кор аст ё пушти ин чизи дигаре метавонад вуҷуд дошта бошад? Бубинед, Шаҳло, расман инро як ҳодисаи маъмулии корӣ меноманд, вале бархе ҳамсӯҳбатон гуфтанд, ки Абдураҳим Раҳимзода, додситони вилояти Хатлон, аз он ки мошинашро нозирони роҳ кадом вақте манъ карда тафтиш карданд, асабӣ шудааст ва тафтиши кори нозирону ҷазо додани онҳоро додааст. Дар додситонӣ гуфтанд, ки ин гап дурӯғ аст ва тафтиши кори нозирон аз рӯи нақша аст ва ҳеҷ кинаву қасосгирӣ вуҷуд надорад. Маълум нест, ки ду ниҳод дар минтақа барои нишон додани тавоноиҳои худ бо ҳам вориди баҳс шуданд. Вале дар гузашта дар Тоҷикистон ҷанҷол миёни мақомотҳо мушоҳида шуда буд. Аз сӯи дигар, кори кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ низ зиёд танқид мешавад. Аксари ронандагон онҳоро ба ришвагирӣ ва фишор муттаҳам мекунанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ навори ришвагирӣ ва бадрафтории онҳо нисбат ба ронандагон борҳо нашр шуда буд. Ҳоло додгоҳи вилояти Хатлон парвандаи ду нозири роҳро бар асоси моддаи 330 кодекси ҷиноятӣ, яъне таҳқири намояндаи ҳокимият, баррасӣ мекунад. Шикояти кормандони додситонӣ аз бархурди нозирони роҳ дар Тоҷикистон воқеан камсобиқа аст. Бале, ташаккур, Мумин, барои суҳбат. Шумо барномаи ахбори радиои Озодиро тамошо доред. Тоҷикистон мегӯяд, ки ба далелҳои амниятӣ наметавонад марзҳояшро пурра бо Афғонистон боз кунад. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷӣ, ба ин назар аст, ки имкон дорад зери ниқоби паноҳҷӯён террористҳои афғонистонӣ ба қаламрави Тоҷикистон ва сипас ба кишварҳои дигар роҳ ёбанд. Феълан, ба гуфтаи вай, дар Тоҷикистон ҳазорҳо паноҳҷӯи афғонистонӣ ба сар мебаранд. Идома дар гузориши Барои Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз. 2023 мавқеи Тоҷикистон дар баробари ҳукумати Толибон дар Афғонистон тағйир наёфтааст. Ин матлабро Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш таъкид кард. Ба гуфтаи ӯ, ҳоло ҷомеаи ҷаҳонӣ низ аз Толибон таъсиси ҳукумати воқеии фарогирро тақозо мекунад ва ҳамагон мунтазири ин иқдоманд. Ожидаем, что талибы на практике продемонстрируют готовность вести диалог с. Интизор дорем, ки толибон ба хотири манфиатҳои ҳама мардуми афғон омодагии худро ҷиҳати гуфтугӯ бо раҳбарони гурӯҳҳои сиёсӣ ва қавмӣ дар амал нишон медиҳанд. Ба қавли дигар, толибонро зарур аст, ки ӯҳдадориҳои худ ҷиҳати риояи ҳуқуқу озодиҳои инсонро дар амал ба ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон диҳанд. Свою приверженность соблюдению прав и свобод человека. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, ҳоло 3000 хонавода ё 15 ҳазор паноҳандаи афғон дар Тоҷикистон паноҳ ёфтаанд, аммо кишвар бо мақсади пешгирӣ аз вуруди террористони эҳтимолӣ марзҳояшро бо Афғонистон бастааст. Ҳамзамон пул ва гузаргоҳҳои марзӣ барои расонидани ёриҳои башардӯстона бозанд. Таҳлилгарон мегӯянд, на танҳо Тоҷикистон, балки бисёре аз кишварҳои ҷаҳон дар мавриди шинохти расмии Толибон ҳолати душвор доранд. Мо медонем, ки гурӯҳҳои ифротӣ ва террористӣ, ки теъдодашон ба даҳҳо мерасад, ҳамчунон дар низоми толибонӣ ва низоми аморати исломии Афғонистони имрӯз ин гурӯҳҳо ҳузур доранд. Бархе аз коршиносони дигар Тоҷикистонро айбдор мекунанд, ки бо вуҷуди ҳукумати Толибонро эътироф намекунад, бо мақомоти он ҳамкорӣ ва тиҷоратро идома медиҳад. Толибон рӯзи 15 августи соли гузашта пас аз фирори Ашраф Ғанӣ вориди Кобул шуданд ва қудратро ба даст гирифтанд. То кунун ҳеҷ кишвари дунё ҳукумати онҳоро ба расмият нашинохтааст. Ва раиси додгоҳи олии Тоҷикистон мегӯяд, Иззатамон, ҳомии зиндонии ҳуқуқи муҳоҷирон, то замони эълони ҳукм зарарро пурра пардохт накард ва бинобар ин қонуни нави афв нисбати ӯ татбиқ нашуду дар ҳабс монд. Ёдовар мешавам, додгоҳи шаҳри Душанбе моҳи октябри соли 2021 Иззатамонро ба 9 соли зиндон маҳкум кард. Бинандагони азиз, дар ҳамин сонияҳо барномаи ахбори Озодиро ба поён мебарам. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабаргузоришҳои бештар дар вебсайти мо нашр мешавад. Фаромӯш накунед, ки фардо шуморо дар барномаи сархати рӯйдодҳо мунтазир хоҳам буд. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.